командаи бонувони либостивӣ номнависии баҳориро барои занҳои хонашин оғоз мекунад. касоне ки бо мо ҳамкорӣ карданд аллакай соҳиби званияҳои баланд гардиданд. яъне мо тавонистем ки кӯмакашон кунем то онҳо пешравӣ кунанд. шуморо ҳам ёрдам ва ё кӯмак карда метавонем. шуморо тӯҳфаҳо ва ояндаи хуб интизор аст. мо кафолат медиҳем ки ояндаи шуморо дигар карда метавонем. ту ҳам метавонӣ мисли ин бонвони муваффақ шинохта гардӣ. оянда аз худи шумо вобаста аст. бо ин рақамҳо занг занед ва корро оғоз кунед. фаберлик беҳтарин тиҷорат аст. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз ҳам дар бозори Корвонем барои шумо куртои духтагӣ паплени туркӣ қатӣ. марҳамат чиёша бибинен. паплени туркӣ куртои духтагӣ набад. ина имсол паплени туркӣ қатӣ куртора духтагӣ тайёр шудааст. ҳар сол бо навоварӣ мешавад. нархи ё 150 сомонаи ҳамагӣ. 150 сомон куртои духтагӣ тайёр то размери 54 айники. апои бузбалам хафа нешен, нест 60 пушода набудааст. нархшон 150 сомон то размери 54 пуш ай 46 сар мешавад то 54. рангошон ябишнай иша нига бикне шумо ё ҳам атлас ҳам кубик задагиай. материал интересни кадагиай, ҳам атласиай ҳам кубик. анеш хай гулои баҳорӣ. ина марҳамат кадомида маъқул ҳай. аз сапои таҳда закасотма бикунед. фақат тезтар ки тамом мешава баъд ахирда занг назанед. инами то нами ҷои зард омагия ё 150 сомон. куртаи зарде ки мебинед дар экран. инаи сар мешава гревношон сия санг задагиам бо ҳама ё санг доранд. нархи иёш 170 20 сомон қиматтарай. марҳамат бинед санги сваровски хати пешон задагӣ қоидави кадагӣ паплени туркӣ тоза якм сорт. ина марҳамат 170 сомон. ҳам санг дорад ҳам материал аҷоибот туркӣ, лекин то размери 54. ман мехостам ки то размери 60 боша барои апои бузбалам, лекин нест. ана ин тараф сар мешава ё ин тараф ё 150 сомон. яъне ки ӯ гревонош санг задагия бо сангиш бисёртара ямо 20 сомон қимат. ё ҳам паплени туркиян ҳамаш фақат нархшон 20 сомон камтара. ё ҳам санг доранд. ё ҳам санг доранд. инам ё 170 сомоншон. гревоношон сангшон камтара бисёртара маълум да. ай пеш хай ё ба дараҷаи оли фасонанд. видеода ё сангошон наметавон барои дуртар будан. сангошон қа маълум намешавад. ям чиза экранда мебинед то куртаи зарда 170 сомонӣ. ана ин тарафаш 150 сомон. ё ҳам санг доранд қоидавиянд. ай харидестанашон. нами гулои ниябишни ҳастанд. сразу мегираншон. барои ҳамин шумо фақат кадоме ки мегирен тай видеоро нигаҳ кунед. вақташ наистагӣ ин записи имрӯзаи фақат тестар кунед ки шумодан барасад. боқи сарбаланд обод бошед. видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.